ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас ин корро бо ҳамроҳии дӯстони мо анҷом диҳед, чунки ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд ва ҳамватанонамонро ба граница бурда меоранд. Одамони ба бовариро ёфтан душвор аст. Аз ҳамин сабаб бо ин дӯстони мо граница гузаред, чунки онҳо одамони ба боварианд. Шуморо шофёрҳои пуртаҷриба бо ана ҳамин мошинҳои комфортни ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада муроҷиат кунед. Тобови ҷангори вазни сабуки UFC Арманд Царукян Чарлз Оливераро танқид кард ки аз муҳориба зидди ӯ даст кашид. Биёд суханҳои Царукянро гӯш мекунем. ба ман гуфтанд ки дӯсти Чарлз Оливера даргузашт ва ӯ тамрин карда наметавонад, лекин ман намефаҳмам, чунки баъд аз 3-4 рӯз ӯ аллакай дар пахши мустақими TikTok нишаста эфир мегузаронид ва лагери тамринии худро оғоз кард. Ман фикр мекунам ки онҳо аллакай пешакӣ оиди муҳориба зидди Диего Лопес маслиҳат карда буданд ва шояд ӯ ин чизро баҳона кард. Одамо ҳар гуна мешаванд ва ягон наздики худро аз даст додан дарднок ва вазнин аст, лекин ӯ метавонист ки маро шикаст дода ин ғалабаро ба дӯсти худ бахшад. Ман фикр мекунам ки эҳтимолан онҳо муҳорибаи Чарлз Оливера зидди Диего Лопес барои камарбанди БМФ ташкил мекунанд, гуфтааст Царукян. Хотиррасон мекунем ки Арманд Царукян муҳорибаи навбатии худро зидди Маврисио Руфи рӯзи 3 сентябр дар турнири UFC 331 мегузаронад ва аз рӯи суханони худи Царукян, агар ӯ дар ин муҳориба ғалаба ба даст орад, пас муҳорибаи навбатии ӯ аниқ барои камарбанди чемпионӣ мешавад. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Исраил Адесаня оиди ғалабаи Ислам Махачев дар ҷанг зидди Иен Гери фикрҳои худро баён кард. Ислам Махачев худи ҳозир исбот кард ки ӯ аз ҳама беҳтарин аст. Агар мо ҳамаи чизро ҷамъ карда оиди муҳорибаҳои омехта гап занем, пас бале, Ислам рақами 1 аст. худи ҳозир ӯ беҳтарин ҷангуари ҷаҳон аст ва боз бояд гуфт ки ӯ доимо бо ҷангуароне меҷангад ки ман онҳоро дӯст медорам. Барои ҳамин ҳар дафъа ман рақибони ӯро интихоб мекунам, лекин ӯ доимо ғолиб мешавад, гуфтааст Адесаня. Ана худи Ислам Махачев бошад дуюм раунди муҳорибаро чунин шарҳ дод: агар пои ман каме дарозтар мебуд, пас ин нокаути тоза мешуд, навиштааст Ислам. Бале дӯстон, ин зарбаи хеле ногаҳонӣ ва хатарнок буд. Агар каме хубтар мерасид, шояд ки нокаут мешуд. Лекин дӯстон, ҳамчунин бояд аҳсан ба Иен Гери гуфт, чунки ӯ худро дар ин муҳориба хеле хуб нишон дода тавонист. ӯ худро аз гӯштини Ислам хеле хуб ҳимоя мекард, дар стойка хатарнок буд ва ба Махачев муҳорибаи хеле вазнин дод. Акнун Махачевро дар пеш муҳориба зидди боз ҳам рақибони сахт интизор аст ки яке аз онҳо Карлос Пратес аст, ки ӯ ба Махачев муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт: ман туро нокаут мекунам бародар, ман туро нокаут мекунам ва ин камарбандро ба Бразилия меорам. аввалин чемпиони бразилӣ дар вазни миёна. чӣ гуна ки мебинем Пратес боварӣ дорад ки чемпион Ислам Махачевро нокаут карда метавонад. ҷангори вазни сабуки UFC варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев анонси муҳорибаи худро зидди рақиб аз топ 15 чунин шарҳ дод: 24 октябр Абу-Даби топ 15 ман рақиби беҳтарин талаб кардам. Акнун вақти нишон додан расидааст ки ҷои ман дар куҷост, навиштааст Алиев. Бале дӯстон, акнун Нурулло бояд исбот кунад ки ӯ барои муҳорибаҳои калон зидди рақибони рейтингӣ омода аст ва ӯро дар пеш рақиб аз топ 15 Гранд Доусон интизор аст, ки ӯ ҷангори хеле сахт ва хатарнок аст ва дар ҳолати пирӯз шудан дар ин муҳориба Нурулло ҷои ӯро дар рейтинг ишғол карда ба топ 15 рейтинги вазни сабук шомил мешавад, ки мо албатта ин муҳорибаи ӯро саброна интизорем. Ба фикри худи шумо дӯстон, Нурулло Алиев Гранд Доусонро манъ карда ба топ 15 шомил шуда метавонад ё не? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.